санавар исмоилова 72 сол дошта омӯзгор мебошад. ӯ дар маҳаллаи сангин ҳоҷии ҷамоати ёваи ноҳияи бобоҷон ғафуров зиндагӣ мекунад. айни ҳол дар синни нафақа буда бо наберагон ва фарзандон даврони пирӣ меронад. аммо холи санавар пеши худ мақсад гузошт то забони англизиро омӯзад. зиёда аз 1 сол мешавад ки ин забони хориҷиро ба тарзи худомӯзӣ аз худ карда истодааст. ба холи санавар наберааш ки донандаи забони англисӣ мебошад кӯмак мекунад. барои ба наберагони худам ва кӯдаконе ки илмуомӯзӣ ва хоҳиш доранд дарси иловагӣ медиҳам. мақсадам ҳамин аст ки онҳо китобдӯст шаванд, илмдӯст шаванд, ватанпарвар шаванд, ҳамаи забонҳоро нағз медонстагӣ шаванд. муаллимаи синфҳои ибтидоӣ новобаста аз синни сол дар паи омӯзиш ва талоши илм аст. ҳар рӯз новобаста аз серкорӣ 1 соат вақти худро ба хондани китоб мегузаронад. алҳо қаҳрамони гузориши мо китоби ёддоштҳои Садриддин Айниро мехонад. ӯ ният дорад дар озмуни фурӯғи субҳ доноӣ иштирок кунад. санавар исмоилова мегӯяд ки аз хурдӣ ба китобхонӣ шавқ дорад. бештар ба асарҳои Садриддин Айнӣ ва Сотим Улуғзода таваҷҷӯҳ дорад. китобҳои ин адибони бузургро борҳо хондааст. рафҳои хонаи муаллима пур аз китоб аст. ҳамаи он китобҳоро чандин маротиба мутолиа намудааст. дар тарбияи наберагон сахтгир буда ба онҳо ҳамарӯза барои тайёр намудани вазифаҳояшон кӯмак мекунад. ба хонандагони ҳозира тавсия медиҳам ки онҳо китобдӯст шаванд, ватанпарвар шаванд, донишманд шаванд, забономӯз шаванд, ба корҳои ҷамъиятӣ нағз иштирок кунанд, бо роҳи рост раванд, чунки гузаштагони мо аз китобхонӣ бузург шуданд. санавар исмоилова бо вуҷуди таълиму тарбияи насли навраз ва босавод намудани садҳо нафар шогирдон кори пуршарафи омӯзгориро идома дода натавонист, чунки вазъи иҷтимоии оилааш ба он монеа гашт. ӯ фаъолияти худро дар колхоз идома дод. бо вуҷуди аз дабистону хонандагон дур гаштан, санавар исмоилова меҳру муҳаббате ки нисбат ба касбаш буд сард накард. минбаъд дар хона ба фарзандон ва наберагон дарси иловагӣ дод. маҳз меҳнату заҳматҳои модар буд ки фарзандонаш мактабро бо медали тилло хатм намуданд. имрӯз ҳамаи онҳо маълумоти олӣ доранд ва соҳиби касб шуданд. дар редифи ин ба кадрҳои ҷавонон мақоми занҳо эътибори махсус дода истодаанд ки ман худ як ҷавонзане ки роҳбарии муассисаи таълимиро ба ӯҳда дорам. шумораи занҳо дар муассиса 48 нафар буда ва аз онҳо 30 нафарашон ҷавононро ташкил медиҳад ки 70% онҳо ҷавонон мебошад. холид санабар дар вақтҳои холигӣ ба наврасони маҳаллии худ рӯйгон дарси иловагӣ медиҳад ва барои омода намудани вазифаҳояшон кӯмак мекунад. дар баробари ин худ меомӯзад ва ба мақсади пешгузоштааш ки иштирок дар озмуни фурӯғи субҳи доноӣ аст кӯшиш мекунад. гузориши Насибҷон Абоев, Аъзам Раҳимов ва Носирҷон Исматов барои барномаи иттилоотии Хабар.